салому дуруди бепоён ва бинандаҳои гиромиқадр. хоб мо аз хок омадем, дар хок зиндагонӣ мекунем дар ин дунёи муваққатӣ. бо аз ин дунё ба дунёи абадулобод раҳсипор мешем, ҳар яки мову шумо. имрӯз бобо ба садама дучор шуд. хоб дар ҳаққи ӯ дуогӯ ҳастем ва даст боло мекунем ки аллоҳи меҳрубон ин бобора бобои қанда, аллоҳи меҳрубон ҷоша ҷаннатулфирдавс гардонаву аллоҳи меҳрубон ҳамаи ҷавонҳоро, ҳамаи наваслаҳоро дар пушту паноҳи исмати худо нигаҳбон бошед. аллоҳу акбар. мутаассифона боботон намурд, не ки дуову дуруд дар зиндагирам фоида дорад. барои ҳамин бародаро, чизе ки ҳаст рӯи экран мебирояд, иншоалло ба сайми шумо мерасонам. худо раҳмату мағфират кунад бобомона.